салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизае барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экрана ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. мегузарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. BMW 5 ҳастай бародаро, солиш 98, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объем 2.5, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. чӣ хеле мебинед, краскаи мошин тоза, мато коробка ходовишам соз, салон тоза, балонош ҳолати хубда қарор дорад. қарор дорад дар ноҳияи Фархор. нарша 30,000 сомон мегӯяд. харидори аниқ бошад савдо мешавад. варианти алиширам ҳастае ки ба ягон намуд мошин дига алиш мешавад. касоне ки мошинхар ҳастед ё ки мошини алишӣ дошта бошед, рақамҳои рӯи экрана занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед ва дастгирия фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. эълони навбати мо бародаро тракторҳои фурӯшӣ ҳастай. рақамое ки рӯи экрана ҳастай, бародар трактор бизнесай. 60 намуди трактор дора. тракторҳо пеҷга ҳамаш қоидаviям бародаро. ягон камбудӣ надорад. состоянияшон нави пачка. масалан фақат як заказ мекунед, якам даст соҳибаш хирид мешавад бародар. фақат ба заказ мешаванд аз Хитой. дар муддати 25-30 рӯз метавонед ки дастрас кунед. мақсад ки пеши қафо балоно кор мекунанд, ҳолаташон нав. нархи аз ҳама арзонаш бародаро аз 100,000 сомон то 300,000 сомон ҳастай. адреси бародар шаҳри душанбе ҳастай. рақамҳои рӯи экрана ватсапам дорам, метавонед ки тариқи ватсап муроҷиат кунед. айноми канали мо рахш теҷа ё ки сомонтежӣ гап занед, скидкаи калонтон мекунам бародаро. инчунин бародаро, ҳамин бародаре ки ҳозир трактори фурӯшӣ дошт, плугое ки рӯи экрана мебинед, иншам ҳамин бародарай. иношам заказ қатъӣ мешаванд. дар муддати 25-30 рӯз метавонед ки дастрас кунед. якчанд намуди плугҳо доранд. плугҳои аминошам нав, мақсад ки истифода нобурда. бениҳоят плугҳои хуб доранд. нархи аз ҳама арзонаш бародаро аз 25,000 сомон сар мешавад. аз ҳама қиматш бошад 50,000 сомон. метавонед ки рақамҳои рӯи экрана муроҷиат кунед. айноми канали мо ҳатман гап занед бародаро. аз канали рашт теҷа ё ки сомонтежа ҳатман гап занед, ба шумо скидкаи бениҳоят калон мекунад. трактори дигари мо бошад бародаро. чӣ хеле ки мебинед дар рӯи навор, соли 2023 солай. сӯзишвориш дизел. трактор навай. состоянияш пачка ҳайдо карда. як бародар харидагӣ дар хонааш мондагии хидр дар Федератсияи Россия аст. рошна сумжда хуршида арзон мефурӯшаш. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нарша 190,000 сомон гуфта истодай. ягон харидори аниқ бошад, мегӯяд биё масалан аз пеш бинад трактора махкурша бо арзонтараш мекунем. марҳамат бародароне ки харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экрана, рақамҳои расмиам метавонед ки занг занед ё ки тариқи ватсап муроҷиат кунед. маълумоти пурратара аз соҳиби трактор дастрас кунед. Opel Astra F, яъне хечибег ҳастай бародаро. солиш 97, сӯзишвориш бензин, кузов хечибег, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. чӣ хеле мебинед, мошини тозаи, мато коробка ходовишам соз. қарор дорад дар ноҳияи Рашт. нарша 35 мегӯяд. харидори аниқ бошад, бо савдои хубшон мекунад. марҳамат касоне ки харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экрана муроҷиат кунед. маълумоти иловагира аз соҳиби мошин дастрас кунед.
Мерседес-Бенз аст бародаро, солиш 95, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, коробкаш механик, ҳолатиш хуб, краскаш тоза, мотор коробкашам созай, задаги писдагӣ надорад, балонош ҳолати хуб қарор доранд. Қарор дорад дар шаҳри Бохтар нашад 49 000 сомон мегӯяд бародаро. Ягон мошинхари аниқ бошад, биё мегӯяд ай пеш мошина бина ҳайкина махур шуда савдо мекунем назди мошинда. Касоне ки мошинхари аниқ ҳастед, барои маълумоти пурратара ба даст овардан рақамро рӯй кунед, дар занг занед, маълумоти пурра ва аниқтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ин буд якчанд та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шумо роҳои мошин, хона, замин, квартирчисе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Ва бародарони каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. Раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгири ҳар як шумо миннатдор ҳастем. Дастгири шумо пешраи мо аст. Хайр то наворҳои оянда.